бақияи қарзи андозҳо дар меояд ба санаи 1 июли соли равон маблағи умумии 84,7 миллион сомониро ташкил дода нисбат ба аввали сол 3,9 миллион сомонӣ кам гардидааст. шумораи андозкунандагони қарздор ҳамагӣ 8096 ададро дар бар гирифта нисбати аввали сол 655 адад кам шудааст. дар раёсати андози вилояти суғ давоми 6 моҳи соли равон 2398 адад қарорҳои маҷбуран ситонидани қарзи андозҳо қабул ва мавриди иҷроиш қарор гирифтааст. маблағи умумии он 62,9 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз ҳисоби қарорҳои маҷбуран ситонидани қарзи андозҳо 47 миллион сомонӣ ворид шуда иҷроиши 1676 адад қарор ба маблағи 35,2 миллион сомонӣ пурра таъмин гардидааст. аз шумораи умумии қарздорон бештараш ба соҳаи беҳдошти замин ва обёрӣ рост меояд. зертовбаи агенти беҳдошти замин ва обёрӣ ба 35 миллион сомонӣ тааллуқ дорад. ана ҳамон хоҷагиҳо корхонаҳои хизматрасонии коммуналӣ, корхонаҳои тобеи корхонаи воҳид давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ, об ва канализатсия ва 25 миллион сомон. яъне ҳар де ҳамин ду нишондиҳанда 60 миллион сомония ташкил мекунад. бақия боқимондааш на 84-60 гирифт кадом корхона. ман корхонаҳоя шумо саволи беҳад баён додем ки намешуд ки бемаҷбур кунӣ ҳамина ситонем. мутаассифона нисбати ҳамин корхонаҳо то маҷбуран ситондани татбиқ накунем андоза саривар пардохт намекунад. корхонаи КВД коммуналии хизматрасонии нақлиёти санитарии шаҳрӣ буда то ба имрӯза 17 миллион 979 ҳазор қарзи андоз. хоҷагии манзилии коммуналии шаҳри Испара 12 миллион 430. идораи давлати беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Вухтон 6 миллион 308. об таъминкунӣ ва канализатсияи шаҳри Истарафшан 4 миллион 261. корхонаи фаръии об таъминкунӣ ва канализатсияи шаҳру ноҳияҳои минтақаи вилояти суғ 3 миллион 335. муассисаи давлатии канали хоҷабазакон 2 миллион 947. нами қарзи ҳаминҳо ё ҷамъи самории кушодаи Тоҷик Трансгаз дар вилоя 2 миллион 796. КВД коммуналӣ Хуҷанд обуканали шаҳри Хуҷанд 2 миллион 751. ҷДМ Тоҷик нафт 2 миллион 543. хоҷагии оби ноҳияи ҷаборасуғ 2 миллион 378. идораи давлати беҳдошти замин ва обёрии ноҳияи Спитамен 2 миллион 51. аз бурду бохти фаъолияти 6-моҳаи раёсати андоз дар вилояти суғд сардори ин ниҳод зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иттилоъ дод. гуфта шуд ки дар ин давра аз ҷониби кормандони раёсати андоз ва мақомоти ҳудудӣ фаъолияти 402 соҳибкори инфиродӣ ва шахсони ҳуқуқӣ санҷиши риояи қонунгузории андоз гузаронида шуд. дар натиҷа ба маблағи 25,9 миллион сомонӣ ҳолатҳои кам ҳисоб кардан ва пинҳонкунии андозҳо ошкор гардидааст. аз ин ҳисоб ба буҷети давлатӣ 23,1 миллион сомонӣ ворид карда шуд. дар ин давра баробари ин гуфта шуд ки дар ин давра 2047 адад андозсупорандагон ё худ коргоҳҳо шумораи кормандонашонро аз 1 то 5 нафар кам карданд. 2128 нафарашон фонди музди меҳнаташонро кам карда ки 1500 ададашон музди миёнаи меҳнаташонро кам карда ки мо ҳар сола аз 800 то 840-850 нафар ҳангоми корҳои назоратӣ шумораи кормандои муайян мекунем ки дар амал
واقعا فعالیت میکنند و در حساباتون نیست. در این اساس ما قانونگذار جریمه مأموری پیش بینی شده است عملی میکنیم نسبت همون نفری که همین قدر با معنای در لفافه مزد مهنت گرفته است تو با که حدی که قانونگذار با ما امکانیت داده است و ما وظیفه دار کرده است ما دیده میتوانیم تا همین مواقع برگاوی هم اندازه درآمد و اندازه اجتماعی حساب کرده با بودجет می‌رویم. аз ҳисоби блогерон низ давоми 6 моҳи соли равон ба маблағи 76 000 сомонӣ маблағи андозӣ ҳисоб карда шуда 49 000 аз ин ҳисоб ба буҷети давлатӣ пардохт гардидааст. дар ин давра 28 нафар ки бо тиҷорати электронӣ машғуланд ба қайдгирии давлатиро гузаштанд. аз онҳо 4 блогер 4 нафар фаъолият дар сомонтиҷӣ 15 нафар таблиғи молу маҳсулот тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ маҳсуб меёбанд. در 6 ماه اول از حساب بلوگران همون 4 عددی که هست با بودجت دولتی 76,000 سومون حساب کرده 49,000 سومون اندازه پرداخت کرده شدند. از حساب دیگر نمودی که باشد در شبکه‌های اینستاگرام، سومونتیجی، فیسبوکی هستند 131,000 سومونی مبلغ حساب کرده 108,000 سومونی پرداخت کرده شدند. دوره بعد از ماه فوریه کمشوی درآمد در فعالیت آن اندوز کنندگانی دیده می شود آن که به واسطه در شبکه‌های یوتیوب و تبلیغ مال محصولات مشغول هستند. یعنی فیسبوک، اینستاگرام اینا خوب دارن؟ نسبتاً درست در اندوز کنندگانی که در یوتیوب فعالیت میکنند نسبتاً کم است. ҷиноятсодиркунӣ низ дар 6 моҳаи соли равон аз ҷониби кормандони нозироти андози шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд зиёд гардидааст. 3 нафар корманди ин ниҳод даст ба ҷиноят заданд. онҳо кормандони нозироти андози шаҳри хуҷанд, истаравшанд ва панҷакент буда нисбаташон парвандаҳои ҷиноятӣ боз шудааст. کارمند ناظرات انداز شهری خوجند در اساس ماده 247 قسم 2 بندهای ب و نسبتش پرونده جنایتی آغاز کرد. دیگراش هم نیز در اساس همین طلبات ماده 247 قسم 2 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان نسبت کارمند ناظرات انداز شهر پنجکند، سیدری و شریفجان اینچنین کارمند ناظرات انداز شهر استرافشان سیدزاده فردوس нақшаи даромади буҷети давлатӣ дар 6 моҳи соли равон ба андозаи 106% таъмин гардидааст. ба ҷои 1 миллиарду 963,2 миллион сомонии пешбинӣ шуда ба буҷети давлатӣ бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибуҷетӣ 2 миллиарду 85,5 миллион сомонӣ ворид карда шудааст. гузориши уғлой Раҷаб ва Баҳром Ваҳобов барои барномаи иттилоотии имрӯз.